бо фарорисии фасли гармо бемориҳои мавсимӣ авҷ мегиранд. Яке аз ин бемориҳо сирояти шадиди меъдаю рӯда дар байни калонсолон ва кӯдакон маҳсуб меёбад. Барангезандаҳои дарунравӣ бактерия ва вирусҳое ҳастанд, ки ба меъдаю рӯдаи инсон ба воситаи асосан дастҳои ифлос дохил мешаванд. салом бинандагони гиромӣ, ин барномаи навбати табиби оилаи ман дар телевизиони вилояти Суғд аст. Дар студио бо шумо Насими Абдуллозода ва мавзӯе ки мо имрӯз хостем матраҳ бикунем дарунравӣ, сабабҳо, аломатҳо, тарзи муолиҷа ва пешгирии он маҳсуб меёбад. Аз ин хотир бо мо буданро аз хотир набароред. бинандагони гиромӣ, чун анъана имрӯз мо ба студия табибону мутахассисони соҳаро даъват намудем ва мехостем ки ба ин мавзӯъ бори дигар равшанӣ биандозем. Ва саволи нахустине ки мехостем ба меҳмонон пешкаш карда бошем ва барои бинандагон низ як маълумоти иловагӣ пайдо шавад, худи дарунравӣ чи аст ва чӣ гуна беморӣ аст? дарунравӣ ё худ диарея ин бемории сироятӣ буда бисёртар дар байни кӯдакон вомехӯрад. дарунравӣ асосан дар фасли гарми сол бисёр мешавад. асосан дар байни кӯдакон вомехӯрад. дар кӯдак баландшуни ҳарорати бадан, қайкунӣ, дарунравии сӯёқ зиёда аз 3 маротиба дида мешавад. вақте ки бадани одам ба кӯдак об гум мекунад, кӯдак инҷиқ мешавад, беҳол бемадор, аз хӯрок даст мекашад. барои чӣ дар ҳавои гарм ин бисёр мешавад? барои ки дар ҳавои гарм бисёр меваҳо пухта мерасанд, мо онҳоро ношта истифода мебарем. гарм ки ҳай об менӯшем, оби ноҷӯшонда истифода мебаранд. бисёртар дар ноҳияҳо обҳои ҳавзу ҷойборро истифода мебаранд ноҷӯшонда. мана худ бисёр шоҳиди он мешавем ки дар бозор бисёриҳо дарҷа калонҳо тармим мехаридем мешим, онҳоро ношта мечашем, маззашон кадома ширин, баъд ҳамаро харидор мекунем. баъзан модароне ҳастанд ки ба кӯдакҳошон шири модар намедиҳанду ба онҳо шири сунъӣ медиҳанд. ифлос будани эмизакҳо низ боиси ин беморӣ шуда метавонад. барои он ки кӯдаки хурдсол аз хурдии масунияти бадан ё ин ки иммунитети он баланд бошад, кӯдак бояд аз рӯзҳои аввал, соатҳои аввали таваллуд бо шири модар таъмин бошад. ҳозир модарон ҳастанд ки баъде ки кӯдакҳошон дар хона бемор мешаванд, ҳарораташ баланд, қайкунӣ дарунравӣ мешавад, ба духтур муроҷиат намекунанд, дар хона худмуолиҷӣ машғул мешаванд. ба онҳо ҳар гуна нишондодҳо, антибиотикҳо таъин мекунанд. ин қатъиян манъ аст. рӯзҳои аввал агар кӯдак ҳолаташ вазнин набошад, масалан ҳарораташ баланд не, 1-2 бор қайд кард ё 2-3 бор дарунаш рафт, ба кӯдак ҳатман бояд регидрон дода шавад. ин хокаи регидрон, онро бояд ҳама модарон донанд чӣ хел истифода бурданд, чӣ хел тарзи тайёр кардани онро. агар ҳолати кӯдак вазнин шуд, беҳол бемадор, нишонаҳои вазбини ин беморӣ асосан ин рангпаридагӣ мебошад, ё ин ки худ боз як нишонаи гандаи он, агар пешоби кӯдак кам бошад ё тамоман набошад, ҳатман ба духтур муроҷиат бояд кард. ташаккури зиёд. мо гуфтем ки асосан роҳи пайдоиши ин беморӣ дастҳои ифлос ҳастанд, лекин мутахассис дар ин ҷо ҳузур доранд, боз кадом дигар намудҳои вирусҳо, бактерияҳо метавонанд боиси сарзадани бемории дарунравӣ шавад? бале, дуруст қайд кардед. танҳо дастҳои ифлос боиси ин беморӣ намешавад, танҳо тавассути даст метавонад ки ба ин беморӣ гирифтор шавад. албатта мешавад баъзе вақт ҳозир фасли гармо ҳаст, ҳама он хӯрокҳо, ҳама он меваҳое ки вай дар ҳавои гарм меистад ва бисёри ваё яъне болопӯш надоранд ва ҳам хӯрокҳое ки тайёр мекунанд ва ё метавонад ки боиси ин ё он бемориҳои шадиди меъдау рӯда шавад. бо ин нишонаҳо ба шумо муроҷиат мекунанд ба табибон, ба марказҳои саломатӣ? бале, муроҷиат мекунанд. чӣ хеле ки гуфтанд муаллимон табибон, ҳамкасбон ки ҳама вақт бисёр мешаванд, на ҳам кӯдакон балки ҳам калонсолон, аммо дуруст аст дар байни кӯдакон то синни 5 сола бисёртар вомехӯрад. барои ҳамин дар вақти гармо, ҳамин тобистон бисёр мешаванд. ин сабаби асосияш ин ҳамин вақти таҳсили тобистона бисёр бозӣ мекунанд, бисёри вақташи кӯдак дар кӯча мегардад, ҳатто вақт фурсат ба хона даромадан намехоҳанд, масалан гӯшта мондан, аммо дар кӯчаҳо, дар боғҳо, дар назди хонаҳо, масалан боғ, дарахт бошад, меваҳояшонро гирифта даста ношушта ва ҳатто меваҳоям нашушта мехӯранд, масалан ин ҳам сабабгор мешавад. ва гуфти шумо дуруст, аз ин беморӣ чиркид аст.
دستان چرکین است. یکمین درجه شکایت هایی که میگویند اول این درون روی، بعدا پرتو سر شد و فردا یا همون روز بیگاه مثلا حرارتی بدنش بلند میشد. می شود که فقط درونش رفته ایستاده است، پرتافتن هست، خیکنی، دلبیزوری است، اما حرارت نیست، حرارتی بدن بلند نمی شود و حتی دیگر روزهای آینده هم حرارتی بدنش بلند نمی شود. از روی همین مثلا انیخ کردن ممکن است که پیشکی، اما حتما از حسن ظاهری سیمپتوماتیک شکایت ها با بغیر از این ما اولا درجه برای انیخ کردن این آیا این درون روی سیرایتی است یا دیگر نمود سبب دارد. مثلا حساسیت به یگان نمودی خوراک، اولا به لابراتوری برای انیخ کردن فضله میفرستیم، تعیین میکنیم. وقتی که اما تا برآمدن جوابی تحلیل ها رگیدرون سر میکنیم برای اینکه یکمین درجه وزبین شدن حالت کودک، این وقتی که درون روی آبی بدن کودک کم میکند، آبی بدن که کم شد لاغر و بیمدار و رنگ پریده و حتی اشتها باز میموند. وقتی که کودکی تا 5 ساله این کودکی که میده اگر اشتها موند، کودکی که همه روزه انکشاف می‌یابد و نمود انکشاف یابیش مقایسه‌ای با کلانسالان تیزتر است و بسیاری غذای بسیار و تیز را طلب می‌کند. از حساب همین ضرور است که آب بدن کودک خوش شدن و نماندن رگیدران تعیین می‌کنیم و از روی سیمپتوماتیک نشانه‌های بیماری تعیین می‌کنیم تا انیخ کردن نمودی بیماری برانگیزنده شود. و بغیر از این نمود دیت، نمود خوراکش در رو انیخ کرده فهموندن در کار که خوراک باید که سبک هضم باشد، نباید که دشوار هضم باشد و حتما آبدار باشد. ترمیوه ها در این وقت موقتا منع کرده می شود حتی که همه نمودش. تشکر زیاد. و بگویید که از جانب متخصصان شما وقتی گفتیم در فصل گرما در نقطه های سودا، در مغازه ها و در بازار ها ما بسیار همین چیز را خیلی که دیده ایستادیم، رسته های میوه فروشان هستند و عموما دیگر نمودی خوراکواری ها را میفروشند. چگونه توصیه ها میدهید و مهلتی همین ایستادن خودی غذا چقدر باید باشد؟ طبق طلبات ها، یعنی طبق قاعده معیارهای سانیتری اپیدمیولوژی، هر سال پیش از سرشوی موسم سرکرده از طرف خدمات نظارت دولتی سانیتری اپیدمیولوژی همچون قراری سردار در اساس قرار خدمات قراری ولایتی میبرد اوید به همین محصولات های زود ویران شونده و تیز ویران شونده که اینها هم میتواند باعث این یا آن بیماری شدید معده رو نوابسته از قرارهایی که به تصویب رسیدن از طرف کارمندان ما هر روز مانیتورینگ گذرانده می شود در مرکزهای سودا، در نقطه های سودا و آن همان حوزه خوراک‌هایی که تست تیار هستند. نوابسته از شکل مالکیت مانیتورینگ گذرانده همایون کمبودیایی که هست و کارهای فهماندهی گذرانده ایستادن. هر یک محصولاتی که امروز پیشکشی میزاجان می‌گردد از طرف آن همان نقطه ها و یا باید معیار نگهداری خود را باید و یا دانند و نوابسته از این از طرف متخصصای ما درس های سانیتری و معرفتی گذرانده می شود. در برابر درس های فهماندهی همچنین با مانیتورینگ ها هم گذرانده می شود و از ویو بازپرسی می شود. دیگرشان است که هر یک میوه‌جات و انمو خوراکی هست حرارت معین خود را دارد که باید از روی آن همین طبق طلبات ها باید حرارت خودش را نگاه دارد و پیش از آنی که به مزاج پیشنهاد می نماید و باید در انمون بسته الوهیده یا که در بسته تازه پیشنهاد شود. هنگامی که این یا آن محصولات خوراکی یا میوه‌جاتی که ما انتخاب میکنیم یا که به ما معقول است و هنگام گرفتن البته میچشیم و در آنجا باید آن همون محصولات ها یا که آن همون ظرف هایی که استفاده یک کرته هست میتواند از آنها استفاده برد، چون که ویا هم تازه هست هم استریلی گویم اگر استریلی است و این میتواند که یکی از راههای پیشگیری بیماری بردد. نوابسته از این گفته های ما که هست کارمندان ما هر روزه طریق آنلاین جلسه داریم و وابسته به آن همین بیماری‌های موسمی که هست ما در سطح ولایت پیشکش معلومات ها را جمع کرده هر بیگه با وزارت تندرستی پیشنهاد می‌نهیم. امروز که موسم گرمی هست و بیمار خودش که موسمی هست به حد مراجعت هم هست. نوابسته از مراجعت کردگی از طرف طبیبان حجره همبستگی در مرکزهای سلامتی که هستند ما پیش از
оғози мавсим, яъне оғози мавсими беморӣ мо мониторингҳо гузарондем ва анамун ҳуҷраҳо имрӯзо тайёр аст, омода ҳаст аз тарафи анамун шахсони масъул, табибони сироятшинос, песадоне ки духтур қайд кардан камобшавӣ мешавад. Агар кӯдак як маротиба ки қайд кунад вай миқдори кали мегӯем, анамин кам мешавад ва ин боис мешавад ки кӯдакро лоғар кунад ва дар баробари ин нишонаҳо вобаста ба ин аз тарафи духтури ҳамун ҳуҷраҳои ҳамбастагӣ муоина карда ба вай аз рӯи анамун схемае ки махсус схема ҳаст, аз рӯи ҳамун схема табобат таъин мекунад ва дар охир агар ҳолати кӯдак аз камобшавӣ вазнин ки бошад вай метавонад ба беморхона бистарӣ шавад ва имрӯз беморхонаҳои сироятии шаҳри ноҳиям омода ҳастанд дар баробари катҳое ки доранд, катҳои иловагӣ ҳам ҳаст, мутахассисҳо ҳар рӯз мо дар тамос ҳастем. ҳар он ҳолатое ки вазмин ё ки миёна мешавад ба мо ҳисоботи худашонро пешниҳод мекунанд. мо дар бораи ин талаботҳо маълумот гирифтем. Акнун бигӯед ки байни аҳолӣ чӣ гуна корҳо сурат мегиранд? яке аз принсипҳои асосии ташаккули тарзи ҳаёти солим ин риояи тозагӣ мебошад ки тозагӣ аз чанд қисм иборат буда: тозагии шахсӣ, тозагии ҷомеа, инчунин тозагии хӯрокхӯрӣ, зарфҳои хӯрок, инчунин ҳатто худи ҳамун меваҷотҳо ҳам бояд тоза бошад ки албатта инсон бо ягон гирифтори беморӣ нашавад. ягона роҳи сироятёбии дарунравӣ, яъне гирифтор шудан ба дарунравӣ, ин дастони чиркин гуфта истоданд. сабаби дастони чиркин метавонад инсон бемор шавад ва албатта мо дар байни аҳолӣ ташвиқоту тарғибот оиди пешгирии бемориҳо ва инчунин тоза нигоҳ доштани ҳама гуна роҳҳои тозагиро гуфта мегузарем ва аз тарафи марказҳои саломатӣ, мутахассисон, инчунин ҳамшираҳои тиб ки имрӯз гардиши хона ба хона мекунанд, дар ҳар як хонадон рафта ин корҳоро мефаҳмонанд, дастурамалашро аз тарафи маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим таъмин карда мешавад ва ҳатто мана барномаҳои телевизионӣ таъсис дода истодаем ки мардум метавонанд аз ин барномаҳо ҳам як баҳра гиранд ва барои пешгирӣ кардани бемории дарунравӣ кӯшишу талош намоянд. аз ҳама як роҳҳои беҳтарин нисбат ба давраҳои гузашта ҳатто ин пешгирӣ кардани ин бемориҳо дар сайтҳо, дар интернетҳо, инчунин аз тарафи мутахассисон дуруст ба роҳ монда шудааст. албатта маълумотҳоро мо бештар таъмин карда истодем, лекин афсус ки баъзан ҳолатҳое мешаванд ки беаҳамиятии имрӯза падару модароне ки имрӯз навзодҳоро нигоҳ мекунанд, ҳамин чиз ба камтар беаҳамиятӣ зоҳир менамоянд ва ин беморӣ сар мезанад. вақте ки сар задани ин беморӣ мешавад, яке нишонаҳои дарунравӣ пайдо мешаванд, албатта бо яке аз камбудиҳои аҳолӣ ё инчунин падару модарон нисбат ба кӯдакони худ якумин дараҷа ба худмуолиҷа машғул мешаванд. сари вақт ба духтури минтақавии оилавӣ муроҷиат намекунанд. ана ҳолатро камтар вазнин мекунанду ба он вақт ба духтури тибби оилавӣ муроҷиат мекунанд. мо ба ҳамин мардум ҳама вақт муроҷиат карда гуфтанӣ ҳастем ки ба навбати якум ин тоза нигоҳ доштани дастон, инчунин муҳит ва хонаю зарфҳо ва меваҷотҳо ки бо оби тоза шуста баъд истеъмол кардан дар кор аст. агар вақте ки об ифлос бошаду мева тоза бошад ҳам оби ифлос кати агар меваро шӯем, алка меваи тозаро мо ифлос мекунем. якумин дараҷа мо боварӣ ҳосил кунем ки об бояд тоза бошад. оби тоза кати меваҷотро шӯем, оби тоза ки дастҳомонро бо қоидаҳои талаботи имрӯза кати агар даст шӯем, он вақта мо аллакай як қадам ҳамин бемориро пешгирӣ кардагӣ мешавем. мо дар бораи хурдсолон гуфтем ки ин қадар аҳамият намедиҳанд, ба ҳар ҳол хурдсол ҳастанд. дар байни калонсолҳо чӣ хел шумо мушоҳида мекунед ки масалан одами калонсолҳо ба ҳар ҳол дастонашонро мешӯянд ё ки шустани меваҷотҳои сабзавотҳоро медонанд ва ақаллан ба ғизо як чашидида нигоҳ мекунанд. калонсолон бо чӣ гуна нишонаҳо ба шумо муроҷиат мекунанд? ки гуфтем калонсола мисол ба харид ба меброим бозоро ба ношта меваҳоро чашида мебинанд. хӯрокҳое ки мондаги дар хона аст яхтонҳо намемонанд, болои онҳоро тоза нигоҳ намедоранд. баъзе мешавад ки табақчаҳо, пиёлаҳо ношуста мемонанд, онҳоро бо азнав истифода мебаранд. ин ҳам боиси пайдо шудани беморӣ мебошад. боз ногуфта намонад ки дар ҳавои гарм чӣ бисёр, паша бисёр.
паша бо пою болҳои худ рейси он чихе ки мегӯянд ҷои ифлос мешинад омада болои хӯрокҳо мешинанд ин ҳам боиси пайдошавии беморӣ шуда метавонад. бисёри вақт калонсолон аз ҳамун рӯзе ки нишонаҳо пайдо шуд ва ё аллакай муроҷиат мекунанд барои чӣ? Барои он ки одаме ки дарунрав мешавад якумин дараҷа лоғар бемадор мешавад ва чӣ хеле гуфтем иштияш баста мешавад. калонсоле ки масалан лоғар бошад барои нигоҳубини фарзандон аллакай медонад ки дигар ҳеҷ кас нест, барои ин аввалан барвақттар муроҷиат мекунанд ки тезтар ба ҳолати вазмин гирифтор нашуда тезтар пешгирӣ кунанд ва сиҳат шаванд. Мешавад ки масалан имрӯз коргарон вақт надоранд ки масалан ба хона рафта хӯроки нисфирӯзиро истеъмол кунанд ва ба касе ки дар кӯча имконият дошта бошад масалан хӯроки нисфирӯзӣ чӣ мекунад? баъзан вақт шустани даста аз хотиршон мебароранд, ҳатто ки хӯрок дуруст тоза бошад ҳам масалан сабабгори гирифтори дарунрав мешаванд. вақте ки муроҷиат мекунанд бисёриҳо аллакай аз дорухонаҳо нишонаҳояшро гуфта первый помощ мегӯянд, ягон доруи аллакай хӯрда мебиён ки то рафтана бадтар нашаваму яки дуруст мешавам норафта. дар ҳамин вақт бисёр гуфтани ҳастам ки ҳаракат карданашон дар кор шаҳрвандон ки на барои худошон ва на барои фарзандон ба худмуолиҷа машғул нашаванд. барои чӣ? барои он ки дарунравӣ ин бемориест ки хоҳ вай барангезандаи бактериявӣ ё вирусӣ бошад ва ё дигар сабабҳоро дошта бошад, вай ҳама вақт аз бадан оби бадан на фақат оби баданро бо вай об ҳатто бисёри микроэлементҳо ва витаминҳое ки зарурӣ дорад барои иммуни системаи организм ҳамаш меравад. аз ҳисоби ҳамин дар муддати ним рӯз ва ё якчанд соат ҳатто лоғар ва тамоман бемадор мешавад. барои ҳамин ба худмуолиҷа набояд ки машғул шаванд ва дарҳол ба табибони оилавӣ ва ё ки ба беморхонаҳо асосан ба табибони оилавӣ, чунки агар ҷое дошта бошад ки ҳолати вазнини бемор дучор шавад, ошкор шавад, дарҳол бо роҳхат ба беморхонаҳо фиристода мешавад. бигӯед ки дарунравӣ ҳам ягон дараҷаи он ки намуд дорад ё як хел аст? сабабаш бактерияҳо мебошад, сабабаш вирусҳо мебошад. модарон дар хона чире ки гуфтем намедонанд аз чӣ сабаб бемор шуд, ҳар хел антибиотикҳоро медонанд. яке ҳам медонад ки ба вирусҳо антибиотикҳо таъсир намекунанд. ҳар як донаи табе ки ба кӯдак додем ва аллакай кори рӯдаро безеб мекунад, иммунни системаи кӯдакро паст мекунад. барои ҳамон илтимос мекунем аввал ба духтур муроҷиат кунанд, баъд муолиҷаро давом диҳанд. ташаккури зиёд. боз як чизро мехоҳам бипурсам. аксар вақт волидайн дарунравиро бо дандонбарории кӯдакон иштибоҳ мекунанд. дар ҳамин ҳолат шумо чӣ гуфта метавонед? бояд ки ҳатман ба шумо муроҷиат аз таҳлилҳо гузаранд барои муайян кардан? бисёр модаро муроҷиат мекунанд, мегӯянд ки донаш рафтост, таб кадост, айсоби дандон муроадост, лекин манин дандон мебурад кӯдак ин хел ҳолат оварда намерасонад. хел баъзан мешаванд 3 ҳафту 1 ҳафту таст мекунад бача дандон ки вақти баромадан дард мекунад, комош мехӯрад, камтар инҷиқ мешавад. вай барои хӯрдани дандонаш вай ҳар як бозичаро ба дан мегирад, вай камтар дардигулӣ мешаваду хай дарурав шуд ники ҳолати ихи вазми ба оварда намерасонад. яъне бояд ки онҳо пеш аз ҳама ба шумо муроҷиат кунанду бифаҳманд ки ин дандонбарорӣ ҳаст ё ин ки дарунравӣ аст. албатта сабабгори ин беморӣ вирусҳо мешавад, бактерияҳо мешавад ва ҳатто мешавад ки алиментарӣ мегӯянд, якне оддӣ ҳаст. ин ҳам тавассути анамон дастони дар боло гуфтем дастони ифлос аст. ва сабабгори ин беморӣ чи аст? метавонад танҳо дасти ифлос бошад. вале маълумат дуруст қайд кардан ва вақте ки муроҷиат мешавад, модарони мо бисёр вақт нодида гузар мекунанд ва ана ҳамон дандонбарорӣ чӣ хеле ки гуфтед ба онҳо рабт мекунанд. вале мо мутахассисон ҳатто таҳлил мекунем ки мана агар муқоис бо дигар давлатҳо бинед ва ё ҳатто дандон мебаронанд, ин танҳо боис намешавад ки мо танҳо боис кунем ё рабт кунем ба ана ҳамон дарунравиро бо баровардани дандон. дандон ин роҳи худаш кати аст ва ин гуфтем чӣ хеле ки гуфтем алиментария ҳаст, ин роҳи худаш аст ва ҳатто мешавад ки ҳамин дар ҳар ту яке
мераванд аз ҳамин ҳисоб ино рабт мекунанд ба амр ва модарои мо гирифта танҳо ба беморхона мебаранд ва дар беморхона худатон нигоҳ кунед ки вай вақте ки ба муроҷиат мекунанд дар оҷа тамоми намуди бемориҳо ҳаст ин аввал ин аллакай бемор аст иммуни система паст шуда истодааст ва метавонад дар он ҷо аз дигар бемориҳо яъне бо худгира бале сироят ёбад ва мо тариқи мана оинаи нилгун ба мардум муроҷиат карда ҳатто эҳтиромона хоҳиш мекунем ки марказҳои саломатӣ аз кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ ҳаст ва онҳо метавонанд танҳо пеш аз оне ки ба беморхонаҳои сироятӣ ё ки ба шуъбаҳои сироятӣ муроҷиат мекунанд аввалан ба духтури табиби оилавии худ муроҷиат кунанд барое ки ва ё алиментарӣ ки бошад вай метавонад ба нӯшонидани ана ҳамон маҳлули орс яъне регидрон метавонад дар муддати 2-3 соат вай беморӣ рабт шавад ва инҳо ҳам чӣ хеле ки дар боло қайд кардам такрорам шавад аз рӯи схема ҳаст ва ҳамин се намуд схемае ки ҳаст аз аввал сар мешавад аз обнӯшонӣ ва ан ҳамон кӯдаке ки дар он рав мерад ҳар боре ки дарунаш меравад вай бояд то 50 миллилитр нӯшад яъне барои тоза кардани ана ҳамон дарун аст барои ҳамон мо ҳуҷраҳои ҳамбастагӣ чӣ хеле ки дар боло гуфтем ҳама омода аст ва мо бояд ба мардум фаҳмонем вазифаи мо имрӯз ҳамчун мутахассисои соҳаи санитарӣ эпидемиологӣ мо пешгирӣ кардани ана ҳамин бемориҳо тавассути ана ҳамин ҳуҷраҳое ки то духтурӣ ҳаст яъне то шуъбаҳои сироятӣ аст ва барои ҳамон мо умедворем ки баъд аз тамошои ин барнома модарои мо аввал ба духтури табиби оилавии худ муроҷиат карда баъдан ба тибқи анамон агар лозим донад духтури минтақавӣ ё ки табиби оилавӣ метавонад ба беморхонаҳо тибқи роҳхат ирсол намояд. ташаккури зиёд. Хеле маълумоти зарури аст. Ба фикрам ҳамин чизро аксарияти шаҳрвандон монанди дандонбарӣ яъни ҳамдигар иштибоҳ мекунанд. Як саволи иловагӣ барои шумо ҳамчун мутахассис бигӯед ки мо дарбораи ҷамъият гуфтем, дарбораи нуқтаҳои савдо гуфтем ки дар ҷомеа аст. Акнун бигӯед ки дар хона чӣ гуна риоя бикунанд махсусан занҳо барои нигоҳдории намун ғизоҳояшон ва маҳсулотҳое ки дар ҳақиқатам тайёр мекунанд ё ки тайёр кардани ҳастанд ва умуман меваи сабзавотҳо. албатта дуруст қайд кардед ин дар ҷоҳои ҷамъиятӣ ин як гуфтан мумкин марҳила дуюм марҳила ин дар хона ки бисёртар кӯдакони майда дар хона нигоҳ медоранду нигоҳубини кӯдакҳо дар хона ҳастанд ва тайёр кардани хӯрокҳои тоза ин аз худи дастони тозаи занҳои хонашин аст. чӣ хеле ки духтур қайд карданд ин яке аз сабабҳояш пашаҳо шуда метавонад. имрӯз ҳамун риоя кардани тозагии хона тозагии ҳамун хӯрок тайёр мекардагии мизҳо ва инчунин хӯрокҳое ки шуста баъд тайёр кардан ин яке аз муҳимтарин роҳҳои пешгирии ҳамин беморӣ мебошад. албатта ҳамин обро агар шубҳанок бошад ҳатто меваро оби ҷӯшонида кати шуста ё ки маҳсулотҳои хӯрокҳоро аввал оби ҷӯшонида шудаи хунук карда шуда кати шуста баъд истифода бурдан дар кор ҳаст. фақат барои ҳамин чойнӯшӣ обро ҷӯшонидан не. мо агар шубҳа дошта бошем ки вай об тоза аст ё ки не мо метавонем аввал обро бо қоидаи қонуни талаботи об ҷӯшонӣ кати ҷӯшонида истода баъд меваҷот ва инчунин хӯрок барои тайёр кардани хӯрок истифода барем. афсус ки бисёри вақт беаҳамиятии падару модарон яъне модарон ин аз ҳамин гувоҳӣ метиҳад ки мо бисёр кӯдаконмова ношуста ё ки бе ҳамин ҳатто бозичаҳое ки бозӣ мекунанд ва як сутка ба як маротиба як терма тозакунии худашро дорад, талаботи худашро дорад. афсус вай бозичаҳо чанд бор дар замин меғалтанд, дар ҷоҳои ҷамъият меғалтанд, бо кӯдакон мегирану худашон бе ягон тозагӣ ба даҳонашон мебаранд. он вақт ба чӣ хеле ки гуфтанд як сабаби пайдошавии бемории сироятӣ мешавад. чӣ хеле ки қайд кардан ҳамин дандонбарорӣ кати дарунравӣ бисёри вақт якҷоя мешавад. яке аз сабаби ҳамин якҷоя шудани ҳамин чиз ин ҳамин бозичаҳое ки дандон барои баровардан бисёртар даҳан ба мебаранд. баъд ҳамун имрӯз эмизакҳое ки аз тарафи
мутахассисон ман карда шудааст ки имрӯз кӯдакҳо бояд эмизак ба даст нагиранд, лекин афсӯс ки модаро барои хаб шудани ё ки овора шудани ҳамонҳо ҳамин чизро истифода мебаранд, бо ҳамин роҳ метавонад кӯдак сироят ёбад. Он вақте ки дандон бароварда истодааст, ин ҳардуш муттаҳид мешаваду он вақт мегӯем ки ин дандон баровардост дарунравӣ шудааст. Лекин сабаби беаҳамиятии онҳо аз ҳисоби ки дандони ва ё камтар мегӯем ки хориҷ мекунад ё ки ягон талабот мекунад ки ва ё ягон чиза газан, он вақт ба вай ҳамон ягон чизи чиркине ки замин барасидааст ё ки тоза нест мекунад боиси ба даҳон ворид шудани ё вирус ё бактерия мешаваду дарунравӣ сар мезанад. ана ин чиз сабаб шуда метавонад якдигар ба муттаҳид шуда беморӣ вақти дандон барорӣ карди якҷоя шавад. Ин чиз сабаб мешавад. ва барои кӯдак хеле азиятоварам ҳаст ин чиз. Дар яхдонҳо чӣ қадар бояд ки дар кадом муҳлат нигоҳ доранд меваҳоро, хӯроквориро? ҳар як маҳсулот метавонад аз 2 то 4 ва ҳатто ҳастанд то 8 дараҷа хунукӣ нигоҳдорӣ шавад ва маҳсулотҳое ки мо ба яхдон мемонем ҳатман бояд болои ва ё пӯшонида шавад, барое ки обҳое ки яхдон ҷорӣ мешавад ва ба хӯрок ё ба ҳамон маводҳо омехта ки шуд ва ҳатто метавонад ки ба ин беморӣ аз ҳисоби аслан беморӣ худаш илтиҳоби рӯда ҳаст. Хеле ки мо гуфтем бемории шадиди меъдаи рӯда ин илтиҳоби рӯдао сар мешавад. Яке аз нишониёш ҳатто дар китоби алқонуни тибби устоди бузургворимон Сино ин дард шудааст. Ва бо мо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳар он чизе ки дар яхдонҳо нигоҳ дошта мешавад, ҳар соат бояд анамон ҳарорати яхдонҳо, агар мо нуқтаҳои савдо, нуқтаҳои хӯроки умумро дар назар гирем ва нигоҳдори анамо бояд ҳар рӯз ҳам маркировка шавад, яъне тамғагузорӣ шуда ҳарорати яхдон бояд ҳар соат яъне назорат карда қайд карда шавад. Дар баробари ин мо гуфтем, дар боло гуфтем корҳои мониторингӣ гузаронда истодаем. Кадом ҳолатое ки агар ошкор шавад, мо ҳатман ба вай корҳои фармондадиҳӣ гузаронда ва дар оянда роҳ наметиҳем барои анамин талаботҳоро вайрон кардан. ман мехостам ҳамин суханони ҳамин касба илова кунам. Вақте ки мардум аз бозор ягон чизро харидорӣ мекунанд ё аз мағозаҳо харидорӣ мекунанд, вақте ки харидорӣ кардан ба дар ҳамон маҳсулотҳо муҳлати истифодабарӣ, чихел истифодабарӣ тамғагузорӣ шудааст. ҳатто дар вақте ки харидорӣ мекунед, як камбудии мардуми мо ҳамин ҳаст ки ҳатто вая на як муҳлаташ ба нигоҳ мекунем ва ё ки инчунин дар будани сертификати иҷозати назоратиш ё ки стандартиш, ана ҳамин чизҳо баям агар аҳамият дода ҳамон маҳсулотҳои харида тарзи пешниҳод шудаи тамғагузорӣ шудаги маҳсулот ба агар риоя карда риоя кунанд, ин ҳам яке аз пешгирӣ ҳисоб мешавад. ташаккур зиёд. Анакун дар бораи роҳҳои муолиҷа мехостем бифаҳмем ки дар марказҳо масалан ба шумо муроҷиат кунад, шумо метавонед ки дар хона ягон тавсия диҳед, дорухат диҳед, дар хона муолиҷа гирам, ё ин ки дар беморхона аллакай чӣ гуна сурат мегирад табобат? пеш аз он ки нақшаи табобатро аниқ кунем, аввалан ҳолати бемор, анамнез, савол, шикоятҳо ва намуд ва сабабҳоша аллакай худи ки бемор мумкин шояд ба равшанӣ меандозад ки аз ҳисоби чӣ дарунрав шудааст, аниқ кардан лозим аст. Масалан гирем агар барои чӣ ба худмуолиҷа муроҷиат нашаванд, гуфтам барои чӣ? Барои он ки мешавад ки дарунравӣ фақат бактериявӣ нест. Дарунравӣ метавонад ҳамчун сабабаш ҳассосият ба ин ё он намуди хӯрок дошта бошад ва ё алиментарӣ ва ё аз намуди хӯрокҳое ки хосияти мулоимкунанда доранд, масалан stability effect. Бисёри вақт аз хотир мебарояд ё мегӯянд ки баъдан ба ёдашон мебарад, масалан аниқ мекунем олуча хӯрдааст, аз болаш олу хӯрдааст. Ин ҳар ду намуди мева агар чӣ ба тозагӣ риоя карда, масалан шуста бо дастони тоза истеъмол кунанд, ҳам дуру мулоимкунанда аст. Дар давоми рӯз аз 3 бор зиёд шояд ки масалан ба ҳоҷатхона раванд, аммо ин маънои онро надорад ки аллакай дарунрав шуд. Барои ҳамин дар нақшаи табобати дарунравӣ ҳама вақт як чиз ҳаст, регидратация мегӯем, масалан регидрона сар мекунем, оби бадан ки рафта истодааст, оби бадана ҷорӣ кардан кор, барои он ки оби рафта пур шавад. Дарҳол дар якумин рӯз даррав антибиотикҳо масалан зарур нест ва мумкин нест. Агар ки
تصفیه بلند آسیافونیم زیاد نداشته باشد این هم یک نشانه آن که شاید که وی باکتری نباشد سیرویدی نباشد وقتی که مثلا درون روی الیمنتری است و یا درون روی حالت‌های خاصیت‌های خوراکی ملایم کننده شده است وقتی که آنتیبیوتیکات تعیین میکنیم الله که آنتیبیوتیک هم خیلی که میگویند ایمون سیستم ویران میکند ساخت و فونکسی و وظیفه معده روده کمک ویران میکند بسیار میدونند که بعد اون که یگان اومدی آنتیبیوتیکو نه حالتی که درون روی مثلا درد گولیکتی یا با بیماری شمالکشی راهی بالای نفس کتی میبیند توصیه میتیم آنتیبیوتیکو وقتی که ضرور باشد آنتیبیوتیک خوردن فقط به مراجعت میکنند که درون رو شد مثلا این درون روی بیماری اساسی بیگم خوراک نیست احتمالاتی حساسیت به یگان این یا اون نمودی داروها شده میتواند برای همین یکمین روز آب بدن را پر کرده ایستادن است تیز و کم نوشیدن آبی تازه باید باشد مثلا خواتک گازش برآوردن یا رگیدران امروزها در بسیاری مؤسسات دولتی و بسیارتر در مرکزهای سلامتی رایگان تقسیمات کرده می شود میتوانند مراجعت کنند و دسترس کنند از دکتران و یا همشیرهای منطقوی و نبات چای از همه چیزی که مثلا در خنک شده است خنکی را با گرمی تبابت کنند گفته است مثلا نبات چای یک رنگ نوشیدن و ساکی انار اگر دوری پختنی حقانی مثلا میوه انار باشد انار خودش نباشد ساکی انار امروزها در مغازه مثلا میبینیم که نه فقط از دیگر دولت ها میبرند خودی وطنی محصولات وطنی و ناتورالی مثلا بسیار از در بانک ها مثلا میفروشند همون گرفته استعمال کردن ممکن است چون انار خاصیتی در اون سخت کننده دارد این پیشگیری و تبابتی بیداروگی است الله که پس از یک روز علاقه حالتش به نگاه کرد وقتی که تب بلند شد آسیافتین بلند شد و یا حالتش به نگاه میکنیم نمودی رنگی فضل مثلا نمودی چند بار مثلا میرود از 4 بار زیاد یا 10 بار 8 بار از روی همین علاقه تبابت نقشش بسته علاقه به تحلیل ها فرستانده تا تحلیل برآموزه علاقه تبابت دارویی هم سر میکنیم تشکر زیاد. در بیمارخانه چند روز می ایستند بیماران که با درون روی شدید است ممکن مراجعت کنند؟ ما بسیارتر شاهد اون میشیم که مادران کودکاشون رو در خانه کمش یک هفته 7 روز 8 روز بعضا هست که 2 هفته خود معالجه میکنند به دکترهای مرکزهای سلامتی مراجعت میکنند و در حالت وزنی به ما بستری میشوند مجبور آنها رو معالجه میکنیم اونها طولی مدت های دراز معالجه میگیرند کمش 7 روز 8 روز 10 روز در ما بستری میشوند اگر حالتی کودک سبک باشد بود در مرکزهای سلامتی معالجه گیرد تنها با رگیدران کودک ممکن نظم میشد لیکن حیات اونها حالتشون وزمین ما مجبور میشیم هر خیل آنتیبیوتیک و پروتی ویروس نو به حالت کودک نیا کده بعد داخل ورید رستورها میچک کنیم چون انانه در فرجام برنامه بخش مصلحت‌ها و توصیه‌های طبیبان و متخصصان را پیشنهادتان میکنیم و در بابت همین بیماری درونروی و پیشگیری آن میخواستیم که مصلحت و توصیه‌های شمایان را شنیده باشیم. مرحبا. سلامت باشید. ما چیزی که در بالا گفتیم همچون متخصص های سانیتری پیش از همه تازگی و در گجوی با فرقش نیست در گجوی که باشیم نباشیم تنها باید تازگی باشد و ما شخصا خودم همچون متخصص با والدین عزیز گفتنی هستم که در بسیار حالت ها مادرهای که بار اول تولد کردن و حتی هنگام همون مکانیدن کودک یا تامین کردن با شیر مادر پیش از آنی که با کودک شیر میدهند باید و یا اول تازه کرده بعدا پیشنهاد کنند یکمین درجه به تازگی رعایت کنند سلامتی خود را با تازگی تصور کنند و هر یک محصولات هایی که امروز استعمال میکنند تازه کرده و مهلت های استفاده بریش نظر کنند و البته برای سالم بودن برای سلامتی هر یک شخص باید خودش غمخوار باشد تشکل طرز حیات سالم این کفالت جامعه سالم می باشد
пешгирӣ ин беҳ аз табобат аст. агар бемориро пешгирӣ кунем маблағи зиёд талаб намекунад. тозагиро риоя кунед, бо пашаҳо мубориза баред, дастҳоро пеш аз хӯрок баъди ҳоҷатхона тоза бо собун шӯед, зарфҳои кӯдаконро тоза нигоҳ доред, хӯрокҳое ки монд дар яхдонҳо гузоред, обро ҷӯшонида баъд истеъмол кунед. бозичаҳои кӯдакони то 1 солара нағз нигоҳ тозагиша нағз риоя кардан, тез шуста истодан ва дар ҳолати шустан хеле гуфтанд ин ҳам технологияи худеша дорад. Масалан бо хокаҳои ҳар намуд шустушӯӣ набояд ки бозчаро шӯянд. барои чӣ? Барои он ки дар вақти шустан на ҳамаи он хокаҳои шустушӯӣ меравад. Масалан кӯдак бозчаро ба дону мегирад, боиси заҳролудшавӣ расидаш мумкин, гарчанде ки вай бозчо тоза буданд. ва аз ҳама асоситарин аз ҳисобе ки дар рӯзи гармоӣ ҳама хӯрока барои вайрон шуданаш дар яхдон нигоҳ медоранд, бояд ки ба тозагии худи яхдон риояи бисёр диҳанд. бисёри вақт мешавад ки масалан яхдонҳо мавор карданд. анамин аз ҳама чизи зараровар. барои чӣ? Барои он ки занбӯруғҳо аз худ ба ҳаво хориҷ мекунанд спораҳоро ва ҳатто ба куҷое ки набошад аз ҳама сӯрохиам даробро карда ба хӯрок нишастанаш мумкин. барои ҳамин аввалам ки 1 моҳ пас, масалан 2 моҳ пас яхдонҳоро нағз тоза кардан кор бо маҳлули уксус илова карда шуда занбӯруғҳоро ва дигар бактерияҳоро мекушад. тавсияи мо ҳамин чунин аст ки мана муддати 3 сол мешавад ки вобаста ба пешгирии ин беморӣ ваксина ворид шудааст дар ҷумҳурии Тоҷикистон. имрӯз метавонанд ки модарон дар синни 2-3 моҳагӣ аз ваксина истифода кунанд ва ин ҳам яке аз роҳҳои пешгирӣ ҳаст. албатта имрӯз модарони мо бисёр ина сарфи назар карда аз ваксинаҳо дасткашӣ мекунанд ва ин танҳо метавонад ки яке аз сабабҳои пешгирӣ ва паҳншавии беморӣ бошад. ва мо аз волидайни муҳтарам эҳтиромона хоҳиш мекунем ки саривақт фарзандонашро аз ваксинатсия гузаронанд ки то ба бемориҳои гуногун гирифтор нашаванд ва ин метавонад ки як масъулияти сунъӣ тиҳад ва дар оянда бемор нашаванд. ташаккури зиёд. саломат бошед. арзи сипос барои иштирокатон ки вақти қимати хешро дар як надошта омадед ба барномаи мо ва барои бинандаҳои азизу арҷманди мо чунин як тавсияву маслиҳатҳои хеле хуб ва манфиатоварро пешниҳод кардед. ва дар умум бигирем боз ҳам мавзӯъ омад ё ин ки мафҳуми асосӣ ба dastoни чиркин ва dastoни ношуста. аз ин бармеояд ки пеш аз ҳама мо бояд ба ҳамин чиз аҳамияти зиёд диҳем. агар мо пеш аз хӯрок, пеш аз ба ҳоҷатхона рафтан, баъд аз оне ки дар бозор ё ин ки дар ҷое ки дар ҷамъият будем дастона мо ҳатман бишӯем, он як қатор бемориҳоро чӣ хеле ҷо мутахассисон гуфтанд метавонад пешгирӣ намояд, чунки тартиби оддии гигиенӣ ба монанди шустани дастҳои муқаррарӣ метавонад ҳар рӯз ҳаёти ҳазорон кӯдакон ва ҳатто калонсолонро низ наҷот бидиҳанд. дар ин ҷо чанд маротиба мутахассисон инро ба шумо ёдовар карданд. он на танҳо барои пешгирии сироятёбии бадан ба вирусҳо ва сироятҳо мусоидат мекунад, балки зиндагии мардумро бароҳат, гуворо ва бехатар мегардонад. бо шумо будам Насими Абдуллозода ва токшои навбати табиби оилавии ман дар телевизиони вилояти Суғ. барои таҳияи барнома ба маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар вилояти Суғ сипоси беандоза мегӯем. саломатии хеш ва наздиконатонро доимо эҳтиёт кунед. хайр, тансиҳат ва хонаобод бошед.